дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. касса ҳазор миёни осиёи марказӣ ва ҷанубӣ иқдоми саривақтист. қадрдонии поккорони пойтахт аз ҷониби Рустами Эмомалӣ. Ҷабборов бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон меояд. ҷаҳиши якбораи нархи бензин дар Тоҷикистон. ошкор шудани қаллоби марди 29 сола. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Атамуллоева. Салом. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 14-умин саммити Созмони ҳамкории иқтисодӣ иштирок ва суханронӣ карданд. Саммити ЭКО санаи 4 март дар шакли онлайнӣ баргузор гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суханронӣ аз аҳамияти касса ҳазор ёдрас шуданд. пешвои муаззами миллат аз таъсиси маркази энергияи тозаи ЭКО ҷонибдорӣ карда татбиқи лоиҳаи сохтмони хатти баландшиддати интиқоли барқи касса 1000 ки нахустин пули энергетикӣ миёни Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ хоҳад буд иқдоми саривақтӣ арзёбӣ намуданд. роҳбари давлат ҳамчунин ба бӯҳрони шадиди иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва молиявии ҷаҳонӣ дар натиҷаи бемории нави сироятии COVID-19 ба амал омада андешаронӣ карданд. президенти мамлакат изҳори умед намуданд ки натиҷаҳои саммит ба истифодаи беш аз пеши нерӯи созмон ҷиҳати рафъи оқибатҳои пандемия ва таъмини рушди устувор дар минтақаи он мусоидат хоҳанд кард. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид доштанд ки тиҷорат дар миёни кишварҳои аъзои ЭКО ҳамагӣ 8% ҳаҷми умумии савдои онҳоро ташкил медиҳад ва ин рақам баёнгари истифодаи нокифояи имкониятҳои тиҷоратӣ дар байни давлатҳо мебошад. зимни суханронии президенти мамлакат ҳамчунин сатҳи ҳамкории кишварҳои аъзои созмони ҳамкории иқтисодиро дар соҳаҳои нақлиёт, коммуникатсия, энергетика, саноат, истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок, ҳифзи муҳити зист ва дар бахши аграрӣ таҳлил намуданд. ҳамчунин роҳбари давлат густариши робитаҳо ва татбиқи барномаву лоиҳаҳои муҳимро барои таъмини рушди устувор дар минтақа зарур шумориданд. раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ барои ҷудо кардани маблағ ба поккорон ба муносибати рӯзи модарон қарор баровард. ба иттилои дафтари матбуотии шаҳрдорӣ маблағи умумии ҷудошуда ба занони тамизкор 3 миллиону 633 ҳазору 450 сомонӣ мебошад. ҳамин тавр тибқи қарори Рустами Эмомалӣ дар бораи ҳавасманд намудани занони раёсатҳои истифодабарии роҳҳо, муассисаҳои давлатии боғҳои фарҳангӣ фароғатии шаҳрӣ, бонувон, фарошони дастгоҳ дар муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои пойтахт бахшида ба рӯзи модар ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар ин ҷамъомад дар асоси дастури раиси шаҳри Душанбе ба 1169 нафар занону бонувон ки дар тозакориву поккорӣ ва ободонии кӯйчаву маҳаллаҳои ноҳияи Сино саҳм гузоштанд, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва мукофотҳои пулӣ дар ҳаҷми 1000 сомонӣ тақдим карданд. омадааст дар хабарнома. раиси шаҳри Душанбе занони тоҷикро табрик гуфта модаронро ба офтоб муқоиса кард ки ба ҷаҳон файзу шодмонӣ мебахшад ва меҳру шафқати модаронро манбаи зиндагӣ хонд. президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов ният дорад ба Тоҷикистон сафари расмӣ анҷом диҳад, гуфт вазири корҳои хориҷии ҷумҳурӣ Руслан Казакбоев дар як нишасти матбуотӣ. зимни суханронӣ дар брифинг роҳбари вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон дар бораи сафарҳои ояндаи байналмилалии сарвари давлат сухан гуфт. президент ният дорад сафари навбати худро ба Ӯзбекистон анҷом диҳад, тахминан рӯзҳои 11-12 март, гуфт сарвари вазорати корҳои хориҷӣ. ба гуфтаи Казакбоев, Ҷабборов инчунин ният дорад ба кишварҳои ҳамсоя Чин, Тоҷикистон ва Туркманистон сафар кунад. арзиши бензин ва сӯзишвории дизелӣ дар Тоҷикистон таи як рӯзи охир якбора боз боло рафт. бино ба нархномае ки ахиран ширкатҳои фурӯши сӯзишворӣ пешниҳод карданд, қимати бензин ва сӯзишвории дизелӣ дар кишвар 1 сомонӣ афзоиш ёфтааст. бар асоси нишондоди нуқтаҳои фурӯши бензин барои 1 литр сӯзишвории навъи 92 дар Хуҷанду Душанбе 7 сомонию 80 дирам ва барои тамғаи 95 бошад 8 сомонию 10 дирам медиҳанд. як ҳамсоҳбати Спутник Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд гуфт, бо ин нарх ҳам дар баъзе нуқтаҳо бензин камёфт шудааст, аммо дар Хурух бошад болотар барои 1 литр сӯзишвории навъи 92 беш аз 8 сомонию 40 дирам медиҳанд. ин нишондод дар ҳолест ки аз аввали соли ҷорӣ 1 литр бензин дар ҷумҳурӣ вобаста ба тамға ва минтақа 5 сомонию 80 то 6 сомонию 90 дирам арзиш дошт.
президенти Афғонистон моҳи март бо сафари расмӣ ба Душанбе меояд, вале на барои баррасии масъалаи терроризм, балки ба хотири гуфтугӯ оиди нархи қувваи барқ. мақомоти Афғонистон иттилоъ доданд, ки Ашраф Ғани моҳи март бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон меояд. Санаи дақиқи сафар, барнома ва ҳайат ҳанӯз эълон нашудааст, аммо эҳтимол меравад сухан дар бораи амнияти давлатӣ ва иқтисодиёт меравад ва қисми тиҷоративу молиявии гуфтушунидҳо барои Кобул хеле муҳимтар мебошад. аз ҷумла ҷонибҳо масъалаи истирдоди ашхосеро баррасӣ мекунанд, ки метавонанд аъзои гурӯҳҳои ҷиноятӣ бошанд ё дар қоҷоқи маводи мухаддир даст дошта бошанд. пандемияи коронавирус вазъи ҷиноятиро танҳо афзоиш додааст ва ҳам барои Афғонистон ва ҳам барои Тоҷикистон таҳдид мекунад. Бинобар ин мавзӯи хеле муҳим барои мақомоти ҳарду кишвар хоҳад буд, гуфт Содиқов. аммо масоили иқтисодиёт муҳимтар хоҳад буд. ҳамин тавр санаи 1 март роҳбари палатаи намояндагони шӯрои миллии Афғонистон Мирраҳмон Раҳмонӣ ба Тоҷикистон омад ва бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафари Қарибулвуқӯи Ғанӣ ва инчунин якчанд лоиҳаҳои байниминтақавиро баррасӣ кард. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз ошкор шудани қаллобии марди 29-сола хабар медиҳад, ки мардеро фиреб карда 66 000 сомониашро аз худ кардааст. бинобар гузориши вазорати корҳои дохилӣ, ин мард сокини ноҳияи Рӯдакиро фиреб дода 66 000 сомониашро аз худ кардааст. бинобар гузориши манба дар ин бора ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо ариза марди 41-солаи сокини ноҳияи Рӯдакӣ муроҷиат кардааст. ба гуфтаи ӯ ҳодиса моҳи августи соли 2020 дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ рух додааст. ӯ гуфтааст, ки ҳангоми дар назди маркази савдои Рӯдаки Плаза қарор доштанаш марди 29-солаи сокини ҷамоати деҳоти Лоҳурии ноҳияи Рӯдакӣ бо роҳи фиреб ба боварияш даромада аз ӯ 66 000 сомонӣ гирифтааст. мард ваъда додааст, ки бар ивази пулаш ба ӯ як худрави тамғаи Kia оварда медиҳад, аммо то ҳол маблағашро барнагардонидааст. манба афзудааст, ки аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо танзиятиву хонаводиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.